ассалому алайкум дӯстон апо хоҳаро подписчикони гиромӣ қадр. аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ, баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. имрӯз қарор доштам дар бозори Кормон, тарафи Кормон Сити, панҷум дарвоза, дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор попшиҳои мавсимӣ барои бонувон ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. шумо бошед дӯстон наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ бошанд. дар баробари ба навор гирифтан ман тавонистам нархи якчандта аз попшиҳои мавсиме ки айни ҳол ба фурӯш гузошта шудааст ба шумо фаҳмонда диҳам. марҳамат акнун наворро тамошо кунед. ассалому алайкум бонувон ва хоҳарон апои азиз, модарони муҳтарама. сезони тирамоҳ ҳамо точкае ки попшиҳои мавсимӣ барои зимистон бо магаравайкунӣ нишон мекунем бо нора иншааллоҳ насиб. инамҷа сапаги кадомаш ки маъқула ина замчои каротки ҳастай, ина лакирониё каблук ҳастай, кадом размери каблуки боша ҳастай. амҷа вам замчве ай глош ҳастай, се намуд гул дора. мақсад аз ино ҳастай, бо ина оригинало ҳастай, кожа ё кожния. мақсад каблукҳои нағз дора. бо ина ино дорам, айо дорам барои хонумони муҳтарама, мақсад студентҳо, ина барои модарон ё хушро барои модарон мулоим мекунам. модарон фақат мулоим мегам мепӯшемда, мақсад ки нағз бошада, нағз шасе. бо ина ё ҳаста барои гулдухтарони зебо, качествашонда гап нест, ё оригинала. нархушон мақсад аи тор будагиё 270-300 сомон, так будагиё 180-160 ҳар хел дорам. иншоаллоҳ муомила дора ба шарти иншоаллоҳ занг бизана бо доставка бесплатна. рай дур боша платна, наздиктар боша бесплатна. бо ай тараф соҳибкор ваъда шид ки мо дар раҳои наздик доставкаша без сум бурда мерасонем. таки беруни шаҳр ки боша ба ҳама ихтиёр маълум ки мисол беруни шаҳрш ҳозир хичам ҳами чиз нефтам медонем ки қимат чи сӯзишворӣ ҳозир хичам нарх намо ба як дараҷае расидааст ки одамо да камта хеле мушкил аст. ё аму 270 сомонам арзон меша, мақсад бо сифати хуба наям сифатҳои нағз качествашон фаровона хуба нағз качествашон ана иноҳо бо баландтаринеш арзонтара 180 сомон дурунашон нағз. ина ҳамон чизе ки қимата ҳозир мо нишонтон метавонем дарунашона бинем. ина фирмашон қади ҳаста нағз качествашон фирмашон беладона нағз да качествашон беҳтарина аз беҳтаринҳош. ана ино ҳаста. ина барои модарони азиз, барои бонувони азиз. ё нағза ду тараф замок дора, осона пӯшиданашон аста. ина мулоимак нағза качествашон бо тагошон хубайда мулоимак удобния качествои хуб дорам. айё ҳастай ёшон ҳастай ё баландо ҳастан нағза качествашон размерошоно дорем. чи размере ки то размеро чанда дорем? 41-42 бо ина кароткиё ҳастан барои гулдухтарон. сину солашон ба донишҷӯҳои расида боша, мактабхон бошан ҳастанда. мирам бисёр зебо буда. размеро чанд аз иноҳои ҳамаш ҳастай. мақсад качествои нағз дорум. платформа бале ё зимиё омадагиам. мақсад кадомешон ки маъқул боша ҳамашон инҷа бонуо бинен чӣ қадар бисёр ҳамҷада видуршам калона бо шумо ана бо ҳастай иҷо ҳастай ки мақсад инаи сапагиам нағза сапагиёи нағз омадагиам. ина сапагиам ё беначос не ё пашм начос доранда дарунашон гарман, пои одама гарм мегирад ва айнами нигоҳ медорад. дурмушнабин ё гарманҳо ё начос доранд. и фурӯшиш 250 сомонаи оригиналоша бешавад. бо занг бизанам иншоаллоҳ муомила дора, ҳамаш муомила дора. аз сухани зебо кардан беҳтара. бо ина хеле барои гулдухтарони зебо ҳастай. модели нав ай ҳастай.
Ҳастаи ҷабонаву барои модарони азиз. Барои модарони азиз ҳастаи нағзе качизошон мулоим кам. Нағзе качизошон. Ҳам пои модароне ки маъюб ҳастанд ё соз раг гашта наметавонанд чизи вазбӣ наметавонанд пуштанд, ин сабукае, нағзе удобнее. Такшан ғавс Такшан нағзе ғавса. Ҳама размер дорам. Ин 37, ай 41 ҳамаша дорам. То размери 40 пуша дорам. 40 пушаста. Ана ин кроссовка та бо нишон та. Кроссовкаи ҳаста аз ин сифатҳо ҳозираш дар ҳамин камондагие, камтарак мондагие. Мақсад ин сиёҳ такбаланду ҳаста. Мақсад агар бихоҳа ҳамаш ҳаста ин ҷо. Ин кроссовкаи ҳама намуна замч ё оригинала. ин ба номи як турк. ин ба номи як турка. Соли таваллуди 1983 амну сини соли амну сафед амин чиза ихтироъ кардагие. Дар Туркия мухом гаштагие 180 сомон. Анами сафед 180 сомон. Ё турка, ё ба номи ҳамин инсоне ки бировардагие, соли таваллудш қатъи мондагие, ба номи ҳамин инсонае. Беҳад хуб. Ана бо дорем мақсани платформаи нағз дорем барои гулдухтарон, барои модарон нағз удобни када мепӯшанда, да почашон удобни месад. Аз ин каблукҳо дорам. Аз ин каблукҳо дорам. Ина сапагие ки меган ку солдатски ё мақсад тари военни структура да ҳамин сапагиҳо нағзан. Типа ҳам хебровардаги барои модарон, барои духтарон, барои гулдухтарони ҷавонони зебо ҳамаш бировардаги нағз кашидашон. Ҳамаи галоша дорам. Ина ҳамаи галоша дорам. Мақсад ё тагошон баландтара, ё пасттарам. Ина ё ҳамаи рисмҳошон, ҳамаи галошон ҳаст. Ҳама размер то 41-40 дорам. ай 36 яхеш сар мешавад, яхеш 42, яхеш 65 сар мешавад, размер 34 сар мешавад. Инҷо ҳамаш ҳами сафаргӣ тамоми галоша дорем. Тамоми галоша мақсад нақошошу ҳама светош қатъи ҳаста. Ҳамоми нархош 150 то 250 сомон ҳаста. 250 сомон инаи ҳаста. И ҳаста, мақсад сифатҳои хубан инаи ҳаста. Арзон мекунем. Бале, инаё ҳастан. Инаё ҳастан. Мақсад инаи спорт, инаё ҳастан. Ина пиштошонда нависондаги нағза спорт. Ё качествои нағз дорам. Фаровон да качествош нағза удобнее. Инаино ҳастан. Инаино ҳастан. Ва макасинкои зимни ҳам дорем, а? Макасинкои зимни ҳастан иншоаллоҳ ҳамашон. Ина макасинкои зимни ки оз ма шуморо пештара гуфтем, амура барои духтароне ки масалан наметавонанд яхелаш ки бончинак ки замчаи иши начос дора. Ҳамаш ҳаста. Чанстаи макасинкотун чанст? Макасинкои ҳастан 10 сомон. Мебинем чӣ қадар нархи арзон буда 10 сом. Фурӯш начос дора бо. Инҷа бисёрш макасинкои зимни инҷа. Арзон мешавад, кадомеш ки маъқуле? Инешам начосдори чия? Ё начосдори типа красов. Чанст мешавад? Вай 90 80 сомон. И баланд 150 сомон. Нигоҳ ки чӣ хел хубае. Баланди хубае, фирмани. Беҳад хубае да. Инаино ҳастанд Туркия. Барои духтароне ки қадошон паста бисёр удобне бая. Бани Туркия дорам. Малиана. Нағза качествошон. Ина бо шолкош ҳаста. Турецкий. ин ҳамон фирма Туркия. Чия дидам бисёр зебо Туркия. Бурам бисёр зебо аст. Чия? Ё ботинка мешавад, ё мақсад макасинои баланд мешавад, ё барои ҳамин дури хонада мешавад. Дуруни хонада барои корбори хонада мақсад нағза и замча. И тика материал кадаге баландишон хеле хуб. Дуруш бо начос дошта. Дурушон ғавса. И чанс канархиш? И 110 сомон. Каб варка унархи метумаш, унархи чӣ кана мета. 90 сомон да метумаш. Шик гармист. Ана о туфли Туркия, мақсад на лабутени пешбури кишасе зардаги. Ай ҳастем на падобамо цвето ҳамаш мондаги. Ва не туфли новинка. Ина бо лабутени ки прозрачни ки духтароне ки арӯсоне ки мехоҳанд. Ҳамин ҳаста борои навана се расветка шаварда сиёҳша. Ё прозрачни баклашка нағзайда качествош. Як чаметун атеш биёрманда.
اینم یک شو در پیش نشون میده بودیم. نه این نه. بازگشت شده نه. کچ شوی به هر خوبه. نه خیلی چانس ما گفتی. 250 سن با کابلوک شام خودش صفات شده نه در کابلوک شام گل به. کابلوک شام گل کرده مثلا مغز کسی. چند تا چیز رنگش هست اینه. سیاهش هست. سه سوی دورم با سوی تو این مغزش با هست سیاه هست. اینه یا سیاه هست از ما شما پیشنهاد میکنیم. مقصد ناستا اینه شام هست. نه سویتش هم سویتی خوبه سویتی باید یا ترکیه هم هست مدل ترکیه بود مدل ترکیه این ترکیه نمازه کچستوش خوبه بین های خوب تره کچستوشون شو اینس این امی شو اینس دو آدم های مقصد دو نامی آدم های تمون ترکیه بعد بانه بلندی که میستن کنیم یک قطور افتاده اینو چند سنش؟ نه بلو دید یا 160 سامان دا میتونیم سال چلی کاماگی؟ این یکم پیشنهاد داره برای همین انشالله که همین مغازه شما را تماشا میکنم در اینترنت اکثرت همین میبینن مثال نرخوش هم میفهمن انشالله بانوان عزیز مادران محترم ما گفتنی هستیم که با می درآمدگاه ما از طرف کاروان سیتی درآمدگاه 5 مرحمت کنید اگر که نیفتین در روی اکرانی در روی اکرانی شمایان که تماشا میگه در روی نوارها نامبرهای ما هسته زنگ زنیم پرسین مقصد با انشالله گام زنیم برجا آسانه که او قدور هم میسن نزدیکه اینجا که اومدیم بر لیتین وریانت فقط همین زمیناش رو بنوار بیتیم اینجا بر لیتین وریانت هم بسیار دارم یک جهان تشکر برای شما ما اشکال میستیم